پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت، صنعتی و کشاورزی آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо бинандаҳои азиз мегардонем. имрӯз президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон президенти бонки осиёии рушд Масато Кандаро ба ҳузур пазируфтанд. сарвари давлат Масато Кандаро ба муносибати интихоб шуданаш ба мансаби президенти бонк табрик гуфта, ташрифи нахустини мавсуфро ба Тоҷикистон нишонаи таваҷҷӯҳи махсуси ин ниҳоди молиявӣ ба таҳкими ҳамкории дарозмуддати ҷонибҳо арзувӣ намуда. дар ҷараёни суҳбат ба сатҳи кунунии ҳамкорӣ ва саҳми бонк дар татбиқи ҳадафҳои рушди иҷтимоиву иқтисодии Тоҷикистон баҳои баланд дода шуд. таъкид гардид ки бонки осиёии рушд яке аз шарикони асосии кишвари мо ба шумор рафта давоми солҳои ҳамкорӣ барои татбиқи зиёда аз 200 лоиҳа ба маблағи умумии $2.9 миллиард саҳм гузоштааст. ҷонибҳо аз қабули стратегияи нави шарикии бонк ва Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 изҳори қаноатмандӣ намуда. таъкид шуд ки самтҳои асосии он аз ҷумла рушди энергетика, нақлиёт, рақамикунонӣ, мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ва таҳкими бахшҳои иҷтимоию хусусӣ ба ҳадафҳои миллии Тоҷикистон комилан табъа мебошанд. ба раванди татбиқи лоиҳаҳои афзалиноки сармоягузорӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. сарвари давлат барои дастгирии буҷети давлатӣ ва пешбурди ташаббусот дар самти ташаккули иқтисоди сабз ба бонк изҳори сипос карданд. ҳамчунин дурнамои густариши ҳамкорӣ дар соҳаҳои маориф, муқовимат ба паёмадҳои тағйирёбии иқлим ва ҳифзи пиряхҳо мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар ин замина ҷалби маблағгузории иловагӣ ва идомаи ислоҳоти сохторӣ барои рушди сармояи инсонӣ ва таъмини амнияти экологии минтақа зарур дониста шуд. ҷонибҳо омодагии худро ба таҳкими ҳамкории дарозмуддати судманд таъкид намуда изҳори итминон карданд ки натиҷаҳои мулоқоти имрӯза ба рушди минбаъдаи шарикии стратегӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва бонки осиёии рушд мусоидати муассир хоҳад кард. пас аз мулоқот бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти бонки осиёии рушд Масато Канда андешаҳояшонро ба хабарнигорон чунин баён доштанд. Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. This is my first visit. باری نخست است که به تاجیکستان تشریف آوردم. خیلی خرسند از آنم که در این کشور زیبا، آفتابروی و مهمان نواز شما قرار دارم. ملاقات من با جناب عالی پرزیدنت محترم کشور محترم امامعلی رحمان خیلی ثمرانک بود. ما یک چند موضوعات را فرا گرفتیم، از جمله استراتژی نوی شریکی کشوری خود را برای سالهای 2026-2030 که هفته گذشته سنه 26 فوریه تصدیق شده بود. برای دستگیری تطبیق آن بانک آسیایی رشد هدف دارد که بین سالهای 2026 و 2028 تقریبا 1.1 میلیارد دلار را برای تاجیکستان سفربر نماید. بانک آسیایی رشد یک جای با حکومت کشور برای دستگیری رشد استوار و فراگیر که جایهای کاری بیشتر و با ثمر را فراهم می‌آورد همکاری خواهد نمود. ما با تقویت اینفراستراکچوری استوار و ثمرانک، بهتر کردن اداره‌کنی اقتصادی و رقابت‌پذیری، اینچنین تأمین دسترسی بیشتر و سبکتر به مکتب‌ها، بیمارخانه‌ها و دیگر خدمت‌رسانی‌های اجتماعی برای همگان تمرکز خواهیم کرد. بانک آسیایی رشد از عهده‌داری‌های قوی حکومت برای تقویت رشد بخش خصوصی استقبال می‌نماید. توسط استراتژی نوی شریکی کشوری ما یعنی با راهنمایی همین حجت ما من بعد نیز دستگیری تلاش‌های حکومت را برای بنیاد بخش خصوصی دینامیکی که جایهای کاری ایجاد می‌کند، نوآوری را به وجود می‌آورد و رشد استوار را برای همگان تامین می‌کند ادامه خواهیم داد.
من از شریکی بانک آسیایی رشد با جمهوری تاجیکستان که در طول قریب 13 ساله از سال 1998 دوام دارد افتخار دارم. مردم تاجیکستان می توانند در سالهای آینده نیز مطمئن باشند که دستگیری من بعده بانک آسیایی رشد همانا باقی میماند. And سلامت باشید. امروز президент ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон муовини раиси девони вазирони туркманистон муҳтарам тангригулӣ атахалиевро ки барои иштирок дар кори ҷаласаи навбатии комиссияи байниҳукуматии тоҷикистону туркманистон оид ба ҳамкории иқтисодию тиҷоратӣ ва илмию техникӣ дар шаҳри душанбе қарор дорад ба ҳузур пазируфтанд. зимни суҳбат вазъ ва дурнамои маҷмӯи муносибатҳои шарикии стратегии тоҷикистону туркманистон ва роҳҳои рушди минбаъдаи онҳо мавриди баррасӣ қарор гирифт. пешвои миллат бо қаноатмандӣ ҷараёни рушди мусбати ҳамкории ду кишварро зикр карда ба имкониятҳои бузург ҷиҳати пешбурди ин раванд дар бахшҳои гуногуни иқтисод аз ҷумла тиҷорат, саноат, нақлиёт ва ҳамлу нақл, инчунин соҳаи кишоварзӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. ҳамзамон ба густариши робитаҳои фарҳангию гуманитарӣ дар самтҳои варзиш ва сайёҳӣ, табодули фарҳангӣ, илмию таълимӣ ва ҷавонон изҳори ҳавасмандӣ карда шуд. сарвари давлати мо аҳамияти идомаи кори фаъоли комиссияи байниҳукуматиро ҷиҳати таъмини ҳамкории самарабахши ду кишвар дар ин ва дигар самтҳо таъкид карданд. ҳамчунин доир ба масъалаҳои нигоҳ доштани муколамаи мунтазами байнидавлатӣ оид ба тамоми маҷмӯи рӯзномаи дуҷониба ва ҳамкории зич дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ табодули судманди афкор сурат гирифт. дар рӯзи дуюми ҷаласаи 14-уми комиссияи муштараки байниҳукуматии ҷумҳурии тоҷикистон ва туркманистон оид ба ҳамкориҳои тиҷоратию, иқтисодӣ ва илмию техникӣ ҷонибҳо натиҷаҳои гуфтушунидҳоро созанда арзёбӣ намуданд. ҳамраисони комиссия муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Сулаймон Зиёзода ва муовини раиси девони вазирони Туркманистон Атахалиев Тангригулӣ изҳор доштанд, ки ҷаласа дар фазои ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамкорӣ мутақобилан судманд баргузор гардида, тавофуқоти ба даст омада заминаи устувор барои густариши минбаъдаи муносибатҳои иқтисодию тиҷоратӣ ва робитаҳои илмию техникӣ мегардад. пас аз мувофиқаи ҳамаи масъалаҳои рӯзнома аз ҷониби ҳамраисони комиссия протоколи ҷаласаи 14-уми комиссияи муштараки байниҳукуматии тоҷикистон ва туркманистон оид ба ҳамкориҳои тиҷоратию иқтисодӣ ва илмию техникӣ ба имзо расонда шуд. ҳуҷҷати мазкур самтҳои асосии фаъолияти минбаъдаро муайян намуда, ҳамчун қадами муҳими дигар дар рушди муносибатҳои дӯстонаи кишварҳо хизмат мекунад. ҷонибҳо изҳори итминон намуданд, ки татбиқи саривақтӣ ва босамари тавофуқоти дар протокол зикршуда ба таҳкими робитаҳои иқтисодию иҷтимоӣ, афзоиши ҳаҷми савдои дуҷониба ва рушди ҳамкориҳо мусоидат хоҳад кард. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Файзалӣ Идизода ҷаласаи навбатии иҷлосияи дуюми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати ҳафтум баргузор гардид. дар иҷлосия созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳукумати Федератсияи Русия дар бораи муоинаи тиббии шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон барои ворид шудан ба ҳудуди Федератсияи Русия бо мақсади амалӣ намудани фаъолияти меҳнатӣ дар хусуси номаҳои табодулӣ байни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии мардуми Чин оид ба амалисозии марҳилаи дуюми сохтмони иншооти сарҳадӣ дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон. лоиҳаи қарори маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба пешниҳоди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аз вазифаи сараудитори палатаи ҳисоби ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Аҳмадзода Шӯҳрат Аҳмад, лоиҳаи қарори маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба пешниҳоди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи муовини раиси палатаи ҳисоби ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Аҳмадзода Шӯҳрат Аҳмад ва лоиҳаи қарори маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба пешниҳоди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сараудитори палатаи ҳисоби ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Маҳмадшарифзода Парвиз Маҳмадшариф мавриди баррасӣ қарор гирифта, аз рӯи ҳамаи масъалаҳои баррасӣ гардида қарорҳои дахалдор қабул карда шуд. дар доираи сафари корӣ ба ҷумҳурии тоҷикистон президенти бонки осиёи рушд муҳтарам Масато Канда ба донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон ташриф оварданд. зимни боздид бо имкониятҳои таълимӣ ва инфрасохтори муосири донишгоҳ шинос шуданд. дар доираи сафари корӣ ба ҷумҳурии тоҷикистон президенти бонки осиёи рушд
Масато Канда ба донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон ташриф оварданд. Зимни боздид аз донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон президенти Бонки Осиёи Рушд бо имкониятҳои таълимӣ ва инфраструктураи муосири донишгоҳ шинос гардид. аз ҷумла меҳмони олиқадр аз маркази рушди малакаҳо, касбомӯзӣ ва хизматрасонии донишгоҳ дида намуда бо фаъолияти ин марказ ки ба рушди малакаҳои амалӣ ва омодасозии мутахассисони рақобатпазир дар бозори меҳнат равона гардидааст, аз наздик шинос шуд. дар доираи муаррифӣ ба меҳмон имкониятҳои омӯзиш, таҷҳизоти муосир ва барномаҳои омӯзишии марказ ки ба баланд бардоштани сатҳи малакаҳои касбии донишҷӯёну шаҳрвандон мусоидат мекунад, муаррифӣ гардиданд. таъкид шуд ки дар маркази рушди малакаҳои касбомӯзӣ ва хизматрасони донишҷӯёну шаҳрвандон ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. дар ин ҷо дар маҷмӯъ аз рӯи 14 ихтисос аз ҷумла касбҳои маъмурӣ, тарабхона, меҳмонхона, роҳбалад, барқчӣ, челонгари техникӣ, кафшгарӣ, газию барқӣ, василгари таҷҳизоти барқии офтобӣ, омӯзиши технологияҳои иттилоотию коммуникатсионӣ ва амсоли инҳо хоҳишмандон ба омӯзиш фаро гирифта мешаванд. ҳар як синфхона бо назардошти талаботи касби интихобнамудаи донишҷӯ бо таҷҳизот ва аёниятҳои мувофиқи хониш таъмин карда шудааст. тавре аз мулоқоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Бонки Осиёи Рушд бармеояд, дар давоми солҳои ҳамкории бонк дар татбиқи барномаҳои муҳими иҷтимоиву иқтисодии кишвар саҳми назаррас гузошта барои амалисозии зиёда аз 200 лоиҳа бо маблағи умумӣ беш аз $2.9 млрд мусоидат намудааст. зикр гардид ки ташрифи президенти Бонки Осиёи Рушд ба донишгоҳ ҳамчун қадами муҳим дар роҳи таҳкими ҳамкориҳои байналмилалӣ ва дастгирии ташаббусҳои рушди устувор дар соҳаи маориф арзёбӣ мегардад. бунёдкории нерӯи пешбарандаи миллат имрӯз корҳои ободонӣ вусъати тоза гирифта симои шаҳру деҳоти кишвар рӯз ба рӯз зеботар мегарданд. мо месозем то фардо устувор бошад. гомҳои устувор ба хотири истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ. либоси миллӣ оинаи фарҳанг, таърих ва ҳуввияти миллии мост. имрӯз таваҷҷӯҳ ба эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ беш аз пеш афзуда, анъанаҳои некиниёгон бо сабки муосир идома меёбанд. либоси миллӣ ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ пайванди дирӯзу имрӯз. таҳкими пояҳои зинаи аввали таҳсилот, сармоягузорӣ ба ояндаи миллат, бунёди муассисаҳои томактабӣ, ҷорӣ намудани усулҳои муосири таълим ва фароҳам овардани муҳити мусоиди омӯзиш зинаи устувор барои рушди зеҳнӣ ва маънавии кӯдакон. зинаи аввал қадами асосӣ ба сӯи дониш, маърифат ва муваффақият. истифодаи самараноки замин, ҷорӣ намудани технологияҳои муосир, афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва дастгирии деҳқонон аз самтҳои афзалиятнок ба ҳисоб мераванд. таваҷҷӯҳ ба рушди соҳа дар ноҳияи ҷайҳун. амалишавии барномаҳои кабудизоркунӣ на танҳо ба зебо гардонидани муҳити атроф, балки ба беҳтар шудани вазъи муҳити зист ва баланд бардоштани фарҳанги экологии аҳолӣ мусоидат менамояд. сабзгардонӣ ва амалишавии барномаҳои ин самт дар минтақаи кӯлоб. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. созандагию ободонии хоса бунёду ба истифода додани иншооти гуногун муҳимтарин амалҳоест ки дар давоми 4 соли охир бо мақсади сазовор ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Хуҷанд вусъат ёфт ва нақшаи пешбинишуда пурра иҷро гардид. имрӯзҳо тадбирҳои созандагӣ боз ҳам густариш ёфта то моҳи сентябри соли равон бунёди бештар аз 400 иншооти дигар ба нақша гирифта шудааст. аз раванди созандагиҳо ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази вилояти соғд шаҳри Хуҷанд корҳои ободонию созандагӣ аз ҷумла бунёди иншооти гуногун бо маром идома дошта бо амалӣ намудани нақшаю барномаҳои мукаммали таҳризишуда барои сокинон шароити созгори кору зиндагӣ фароҳам оварда мешавад ва имрӯзҳо дар роҳи расидан ба ҳадафҳои рушд, иқдому tashabbusҳои неку созанда мавриди амал қарор доранд. ҳоло дар шаҳр корҳои сохтмонӣ дар зиёда аз 100 иншоот бо маром идома дорад ки аксари онро биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ ташкил медиҳад.
биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ ки ба таври маҷмуавӣ бунёд шуда истодааст, дорои марказҳои муосири савдою хизматрасонӣ, таваққуфгоҳҳои зеризаминӣ, толору майдончаҳои варзишӣ, тарабхонаи чойхона, ҷойи бозӣ ва дилхушии кӯдакон, бунгоҳҳои тиббӣ, кӯдакистон ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. имрӯзҳо сохтмони чунин маҷмӯъаҳои бузург дар кӯчаи Сирдарё идома дорад. аз ҷумла дар асоси лоиҳа маҷмӯъаи Суғдиён Плаза ки ҳар бинои истиқоматии он аз 17 ошёна иборат аст, бо фарогирии марказҳои савдою хизматрасонӣ, таваққуфгоҳҳои зеризаминӣ ва рӯизаминӣ, кӯдакистон, меҳмонхона, чойхона, толору майдончаҳои варзишӣ, маркази саломатӣ ва дигар иншооти ёрирасон мутобиқ ба талаботу меъёрҳои шаҳрсозӣ бунёд шуда то охири соли равон ба истифода дода мешавад. сохтмони маҷмӯъаи биноҳои баландошёнаи истиқоматии Сирдарё ҳам дар асоси нақшаҳои муфассал бо инобат гирифтани тамоми талаботу имконияти замони муосир идома дорад. корҳои сохтмонӣ дар биноҳои баландошёнаи истиқоматии ин маҷмӯъа соли 2024 оғоз гардид ки ҳар кадом аз 18 ошёна иборат аст. зиёда аз 400 хона сохта мешавад. айни замон дар ду бинои 18 ошёна корҳои сохтмонӣ рафта истодааст ки яке дар 14 ошёна қарор дорад, дигаре дар ошёнаи 9. дар маҷмӯа дар ошёнаҳои якум ва дуюм марказҳои савдо ба нақша гирифта шудааст. мувофиқи лоиҳа маҷмӯа дорои таваққуфҳои зеризаминии дуқавата мебошад. маҷмӯаи фараҳ бошад се бинои истиқоматиро дар бар мегирад ки ҳар кадом аз 20 ошёна иборат аст ва бояд то соли 2028 пурра сохта ба истифода дода шавад. тадбирҳои сохтмониро дар иншооти баландошёнаи истиқоматӣ ҳамарӯза бештар аз 50 нафар мутахассисони маҳаллӣ бо сатҳу сифати баланд иҷро менамоянд. корҳои сохтмонӣ дар биноҳои баландошёнаи истиқоматии маҷмӯаи бурҷи шоҳона ҳам идома дорад ва то соли 2029 мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. имрӯзҳо дар шаҳри Хуҷанд дар баробари биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ ҳамзамон раванди бунёду ба кор даровардани коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, мактабу кӯдакистонҳо, майдону толорҳои варзишӣ, дармонгоҳҳои муосир, марказҳои хизматрасонӣ ва савдо, инчунин таъмиру навсозии роҳҳои мошингард бо маром идома дорад ва тадбирандешиҳои саривақтии мақомоти маҳал, соҳибкорон ва аҳолӣ ҳам ба он хотир аст ки то моҳи сентябри соли 2026 ҳамаи иншооти ба нақша гирифташуда бо сатҳу сифати баланд сохта ба истифода дода шавад. абдуваҳоби абдусаттор, Ильёс Бобоҷон, шаҳри Хуҷанд, ахбор. таҳсилоти томактабӣ ҳамчун пояи асосии ташаккули зеҳну ҷаҳонбинии кӯдак дар меҳвари сиёсати иҷтимоии давлат қарор дорад. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо бунёду навсозии кӯдакистонҳо ва таъсиси марказҳои рушди барвақтӣ барои фарогирии бештари кӯдакон ба таълиму тарбияи босифат заминаи устувор гузошта мешавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши хабарнигорони мо. таҳсилоти томактабӣ ҳамчун марҳилаи муҳими ташаккули шахсияти кӯдак дар меҳвари сиёсати иҷтимоии давлат қарор дорад. ба назари коршиносон маҳз дар синни аз 3 то 6 солагӣ заминаҳои асосии рушди зеҳнӣ, ҷисмонӣ ва иҷтимоии кӯдак ташаккул меёбанд. аз ин рӯ фароҳам овардани шароити мусоиди тарбия ва омӯзиш дар ин давра аҳамияти калидӣ дорад. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба рушди таҳсилоти томактабӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва саҳмгузории соҳибкорони маҳаллӣ, корҳои сохтмон ва таъмири кӯдакистонҳо вусъат ёфта шароити муассисаҳои мавҷуда тадриҷан беҳтар карда мешавад. дар 17 муассисаҳои томактабии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ҳамагӣ дар 68 гурӯҳ 1648 кӯдакон тарбиятгирандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шудаанд. айни замон дар маркази ноҳия муассисаи давлатии томактабии рақами 4 ки ҳамчун иҷоранишин дар бинои муассисаи яъне боғчаи рақами 16 фаъолият мекард, дар арафаи анҷомёбист рӯзҳои таҷлили иди наврӯз ба истифода хоҳад дод. бо дастгирии мардони саховатпеша ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар маркази ноҳия сохтмони бинои боғчаҳои яъне томактабӣ давом дорад.
طبق برنامه‌های دولتی رشد ساحه معارف در ناحیه جلال‌الدین بلخی تدبیرهای مهم عملی می‌گردند. از جمله بنیاد مؤسسه‌های نوی تا مکتبی، تأمین آنها با تجهیزات زمانوی، تعمیر مؤسسه‌های موجوده و بلند برداشتن سطح کسبی مربیان. طبق اطلاع حالا در ناحیه 17 مؤسسه تحصیلات تا مکتبی فعالیت داشته در زمینه وسعت کارهای سازندگی بنیاد مؤسسه‌های نو به نقشه گرفته شده است. زیرا با در نظر داشت اهمیت مهم داشتن ساحه تحصیلات تا مکتبی در ناحیه جلال‌الدین بلخی همچون پایه استوار رشد شخصیت و زمینه آینده سالم جامعه ارزیابی می‌گردد. اسماعیل صاحب نظریان، اسکندر سعید، ناحیه جلال‌الدین بلخی، اخبار. در تاجیکستان همساله روزی مادر با تنتنه و شکوه خاصه تجلیل کرده می شود و این از مقام و مرتبه بلند زنان و مادران شهادت می دهد. زنانی به آر و ناموس تاجیک همیشه در تربیت نسل مهنت دوست و خویشتنشناس سهم ارزنده می گذارند. در شهر و ناحیه های کشور بخشیده به روزی مادر چوربین های ایدانه برگزار گردید. همکاران ما گزارش می دهند. در ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه بخشیده به تجلیل با شکوه روزی مادر چوربینی ایدانه فرهنگی فراغتی تحت عنوان مادر سرچشمه مهر و وفا با شکوه شامت خاصه برگزار گردید. هدف اساسی همایش ارزشگذاری به مقام و منزلت والای مادر، تحکیم احترام و قدرشناسی نسبت به زنان و بانوان و گرامی داشت سهم ارزنده آنها در رشد و پیشرفت جامعه ارزیابی گردید. در چوربینی مسئولین ناحیه، نمایندگان مقامات اجراییه، سابقه‌داران مهنت، فعال زنان و بانوان صاحب کسب و هنر اشتراک نموده دایر به نقش زن مادر در رشد استوار جامعه اظهار اندیشه نمودند. تاکید شد که سیاست دولت و حکومت به بلند برداشتن مقام زن در جامعه روانه گردیده امروز بانوان در تمام ساحه‌ها از معارف و تندرستی تا اقتصاد و فرهنگ فعالیت ثمرناک دارند. قسمت فرهنگی چوربینی بس و رنگین و خاطرمان جریان گرفت. هنرمندان با سرود و ترانه‌های دلنشین و رقص و برنامه‌های جولی فضای ایدانه را گرمتر نموده طبع حاضرین را بولیده ساختند. شعر و سرودها در وصف مادر، مهر و وفا و زیبایی زندگی صدا داده محیطی سرشار از محبت و احترام را به وجود آوردند. همزمان در دایره چوربینی از فعالیت یک قطار بانوان فعال و تشبثکار یادآور شده سهم آنها در رشد ساحه‌های گوناگون و تربیت نسل جوان مخصوص قید گردید. به بانوان نمونوی سپاسنامه، گلدسته‌های تر و تازه و تحفه‌های خاطروی تقدیم کرده شد. بخشیده به روز مادر در دانشگاه ملی تاجیکستان چوربینی با شکوه جشنی برگزار گردید. نخست مسئولان دانشگاه چون رمز احترام به زیاده از 300 نفر بانوان گل‌های بهاری تقدیم نمودند. در چوربینی از دستگیری‌های همیشگی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان نسبت به زنان و بانوان و نقش شایسته آنها در جامعه یادآوری گردید. گفته شد که در زمان صاحب استقلالی با تدبیراندیشی‌های حکومت مملکت مقام زنان در جامعه بلند شده نقش آنها در رشد کشور نظر است گردید. با تشبث و ابتکار پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان تدبیرهای مشخص راه اندازی شده برنامه دولتی اوید به جابجاگذاری کادرها از حساب زنان، بنیاد خوابگاه‌ها برای دانشجو دختران، جدا نمودن گرانت پرزیدنتی برای انستیتوهای جامعه شهروندی، قبول دختران طبق کوتای پرزیدنتی به مؤسسه‌های عالی کسبی عمل شده استودند. فعالیت زنان در حیات اقتصادی و اجتماعی مملکت و رشد باثبات کشور نظر است میباشد. زنان و مادران تاجیک در فضای صلح و ثبات حیات به سر برده دانش و ملکه‌شان را به تربیت درست فرزند و پیشرفت و شکوفایی وطن روانه نمودند. ابراز شد که در سطح دولتی جشن گرفتن روز مادر نشانه اعتبار و احترام زیادی دولت و حکومت مملکت نسبت به مادران و زنان و در دوران صاحب استقلالی به مقام و منزلت خاصه صاحب گردیدن آنها می باشد. در ادامه چوربینی آموزگاران و کارمندان و دختران فعال دانشگاه برای پیشبرد روند تعلیم و تربیت و اشتراک در کارهای جمعیتی با افتخارنامه و تحفه‌های مالی قدردانی شدند. در آخر انسامبل خلقی نوروز بهره فراغت حاضرین و گرامی داشت زن مادر برنامه فرهنگی را با اشتراک سرایندگان شناخته مملکت پیشنهادی حاضرین نمود. در واخور مسئولین کمیته اجرایی حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان، مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه جلال‌الدین بلخی، فعالان و نمایندگان کسب و کار گوناگون اشتراک نمودند. تاکید گردید که زن همچون نخستین مربی انسان در محیط عائله نقش کلیدی و تقدیرساز دارد و محض از فضای سالم خانوادگی رشد معنوی و اخلاقی جامعه آغاز می‌یابد.
از جمله بلند برداشتن سطح معرفت عائله‌داری، تحکیم مناسبت‌های سالم عائلوی و احترام متقابل بین اعضای عائله و عامل‌های مهم تربیت نسل وطن‌دوست و خودشناس محسوب می‌شود. قید گردید که مبارزه با اندیشه‌های افراطی و تحکیم خودشناسی ملی تنها در همکاری زیچ عائله، مؤسسه‌های تعلیمی و جامعه ثمره دلخواه می‌دهد. ابراز گردید که عائله سالم پایه جامعه پیشرفته بوده. مسئولیت تربیت فرزند تنها به ذمه پدر و مادر محدود نمی‌گردد، بلکه تمام جامعه در این روند مسئول است و در این زمینه همکاری منظم نهادهای دولتی، مؤسسه‌های تعلیمی و ساختارهای جمعیتی می‌توانند برای تحکیم فضای سالم معنوی و اجتماعی مساعدت نمایند. تحکیم معرفت حقوقی اجتماعی زنان، بلند برداشتن سطح دانش و فعالسازی آنها در حیات جمعیتی یکی از سمت‌های مهم سیاست اجتماعی دولت به شمار می‌رود. سال‌های اخیر برای اشتراک فعالانه بانوان در ساحه‌های سیاسی، اقتصادی و فرهنگی شرایط مساعد فراهم آورده شده. تعداد زنان راهبر و متخصصان بلند اقتصاد از حساب زنان رو به افزایش است. در فرجام واخری بار دیگر به جایگاه زن در جامعه و نقش عائله در تحکیم ارزش‌های اجتماعی تاکید گردیده. گسترش فرهنگ مسئولیت شناسی و بالا بردن معرفت عائله‌داری از جمله عامل‌های اساسی تامین نمودن جایگاه زن در جامعه، نقش عائله در تحکیم ارزش‌های اجتماعی، صلح و ثبات، وحدت و رشد استوار کشور معنیداد گردید. همچنین در دوام روز چنین واخوری در تالار قصر فرهنگ جماعت شهرک گلستان نیز با اشتراک هیئت مهمانان و ساکنان و فعالان جماعت شهرک دایر گردید. لباس ملی همچون رمز هویت تاجیکان امروز نه تنها در جشن و مراسم بلکه در زندگی هر روزه جایگاه خاصه پیدا کرده است. در این زمینه در شهرهای خاروق و نورک اکسیای تاجیکان میپوشیم برگزار گردید. همکاران ما از جریان برگزاری همایش گزارش میدهند. طبق дастури супоришҳои пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати арҷ гузоштан ба фарҳанги миллӣ, анъанаҳои неки аҷдодӣ, махсусан либоси миллӣ, аз байн бурдани тамоюли бегонапарастӣ шурӯъ аз санаи 1 марти соли равон аксияҳои тоҷикона мепӯшем дар шаҳру ноҳияҳои кишвар гузаронда шуда истоданд. чунин аксия бо ҷалби ҷавондухтарону бонувони корхонаву муассисаҳои вилоятӣ дар маркази маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон шаҳри хорух баргузор гардид. бояд гуфт ки дар ворид намудани либоси миллии тоҷикона аз қабили чакан, атласу адрас ба феҳристи ғайримоддии юнеско саҳми пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон муассир мебошад. бонувону модарони тоҷик имрӯз бо сари баланд ва симои зебои тоҷикона бо бабар намудани либоси хоси мардуми фарҳангпарвари тоҷик ба ҳар як маҳфилу чорабинӣ ҳусни дигарро зам мекунанд. хушбахтона имрӯз занони бонувони вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон аз фарҳанги волои хеш ифтихори беандоза доранд. либос ки аз рукунҳои фарҳанги миллии миллати тоҷик ба ҳисоб меравад. дар ин радиф тасмим гирифтем ки аксияи тоҷикона мепӯшемро дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон баргузор намоем. зан модари тоҷик дар ҳама давру замон поздори оину анъанаҳои муқаддаси миллат маҳсуб меёбад. либоси миллӣ ҷузъи муҳими фарҳанг буда сатҳи маданияту маърифати миллӣ дар он таҷассум мегардад. аз ин рӯ занону бонувони тоҷикро мебояд ки ба анъанаҳои миллии либоспӯшӣ арҷ гузоранд ва аз тақлид ба фарҳанги бегона даст кашанд. дар аксияи вилоятӣ зиёда аз 900 нафар бонувон ва ҷавондухтарон иштирок намуда бо баргузории раҳпаймоии оммавӣ онро оғоз бахшиданд. қайд шуд ки зани тоҷикро либоси миллияш зеботар менамояд, на либоси халқу миллатҳои дигар. аз ин рӯ занону духтарони тоҷикро зарур аст ки ба қадри либоси миллиямон бирасанду эҳтироми онро ба ҷо оранд, чунки зани тоҷикро дар ҳама давру замон бо либоси миллияш мешиносанду эҳтиром менамоянд. либоси миллӣ шиносномаи ҳар як халқ ба ҳисоб меравад. мо тоҷикон таърихи хеле қадима дорем. аз ин рӯ либоси миллии мо низ хеле қадимӣ аст. ҳар як гуле ки дар чакан ва атрасу адласи мо тоҷикон нақш бастааст, он эҳёгари таърихӣ, фарҳангӣ ва бо маданият будани халқи моро таҷассум мекунад. дар тоҷикистон нафареро пайдо намудан душвор аст ки мафтуни нақшҳои рангҳои пурҷилою ориёӣ, шерозаҳои куртаву тоқӣ ва ҷӯробҳои бадахшонӣ, чакани хатлон, гулдӯзиҳои нотакрори минтақаи
ҳавзаҳои рашт, алочаву шоҳии водии ҳисор, сеҳру ҷозибаи атласу адраси суғ набошад. бояд гуфт ки либоси миллии мо тоҷикон аз замони пеш то ба имрӯз чакану атласу адрас мебошад ва шоирони бузурги мову ҳунармандони асили санъати тоҷик ки аз ин муқаддасоти миллӣ бохабар ҳастанд онро таҷассуму тараннум намуданд. бо фарорасидани фасли баҳори оламафрӯз ва истиқбол аз рӯзи модарон, масъулон ва занону духтарони шаҳри норак бо мақсади тарғиби либоси миллӣ ва муаррифӣ намудани анъанаҳои мардумӣ тадбирҳои судмандро роҳандозӣ менамоянд. хурсандӣ бахш аст ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвар ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, ташвиқу тарғиби либоси миллӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. баробари фарорасии фасли зебои баҳор аз ҷониби занону духтарон талабот ба либосҳои миллӣ аз ҷумла чакан ва атласу адрас хеле зиёд мегардад. ба барнамудани либоси миллӣ бо нақшҳои зебо ва гуногунрангии худ ба ҳусни занону духтарони тоҷик ҳусни дигар зам намуда ҳисси зебопарастии онҳоро боз ҳам бештар хоҳад кард. бо истифода аз матоъҳои нафис, гулдузии зебо ва нақшҳои анъанавӣ, либоси миллӣ на танҳо зебоии зоҳириро намоиш медиҳад, ҳамчунин ҳувият ва таърихи бою фарҳанги тоҷиконро низ ба ҷаҳониён муаррифӣ менамояд. нақшҳои гулдузӣ ки дар либосҳои миллӣ истифода мешаванд, рамзи табиат, муҳаббат, зиндагӣ ва фарҳанги мардумиро инъикос менамояд. либоси миллӣ ганҷи бебаҳои миллати тоҷик арзёбӣ гардида, таърих, фарҳанг, завқи зебошиносӣ ва ҳувияти миллии тоҷиконро дар худ таҷассум хоҳад кард. дар ноҳияи ховалинг бо мақсади ҷалби занону духтарони ҳунарманд, кадбонуҳои соҳибзавқ ба эҳё ва рушди анъанаҳои миллӣ, баландбардоштани маърифати хонадорӣ, омода кардани духтарон ба ҳаёти мустақилона ва ҳунари дастархонаороӣ, озмуни кадбонуи беҳтарин баргузор гардид. гузориши ҳамкорони мо. дар ноҳияи ховалинг бо ҷалби васеъи занону духтарони муассисаҳои таълимӣ ва ташкилоту муассисаҳо даври ноҳиявии озмуни кадбонуи беҳтарин доир шуд. озмун бо ташкил ва намоиши хӯрокҳои миллӣ, хӯришҳои булаззат ва гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ сурат гирифт. тадбири доир гардида аз шартҳои омода намудани хамир ва буридани зувола, ороиши дастархон, омода намудани хӯриш аз сабзавоти тару тоза иборат буд ки дар он ҳунару завқи кадбонуҳо аз ҷумла пухту паз якчанд навъ таомҳои миллӣ, доштани малакаи истифода ва гузоштани зарф ва ашёҳои болои миз, пешниҳоди маълумот оид ба номҳои дурусти таомҳо, ғизонокӣ ва таркиби он, маҳорати омода намудани хӯрокҳои маҳаллӣ ва дигар маҳсулоти нони ба намоиш гузошташуда пешкаши ҳайати ҳакамон гардид. дар озмуни кадбонуи беҳтарин ки духтарони ҷамъиятҳои шаҳраку деҳот, коллеҷи тиббӣ, литсеи касбӣ, муассисаҳои таълимӣ ва гурӯҳҳои фаъоли маҳфили назди муассисаҳои таълимӣ беҳтарин ҳунарҳои дастии худро пешкаши ҳайати комиссия карданд. зимнан ба ҳар як дастархон вобаста ба интихоб ва мавҷудияти аломатҳои миллӣ дар он, сарфакорона орустани дастархон, зебо, хушоянд ва дилписанд будани он, истифодаи зарфҳои миллӣ ва интихобу ҷобаҷогузории дурусти онҳо дар дастархон, мавҷудияти хӯришҳо ва нӯшокиҳои миллӣ дар дастархон, хӯришҳои булаззат, инчунин дигар хизматрасониҳо ба ҳар як дастархони орусташуда баҳогузорӣ карда шуд. рафти озмун нишон дод ки занону духтарони ноҳияи ховалинг дар тадбири созмонёфта бо тайёрии ҷиддӣ омаданд, то ба истеъдоду қобилияти худ тавонанд ҳунару маҳорати худро пешниҳоди ҳайати комиссия гардонанд. ҳадаф аз баргузории озмуни кадбонии беҳтаринро дастандаркорон ҷалб намудани кадбониҳои соҳибзавқ ба эҳё ва рушди анъанаҳои миллӣ, баландбардоштани маърифати хонадорӣ, омода намудани духтарон ба ҳаёти мустақил, парвариши эҳсоси худшиносӣ ва меҳанпарастӣ, эҳё ва ҳифзу нигоҳдошти беҳтарин суннатҳои миллии ниёгон дар самти омода намудани хӯрокҳои миллӣ, хӯришҳои булаззат, баландбардоштани завқи кадбонугӣ ва ҳунари дастархонороӣ арзёбӣ намуданд. ҳамин тавр озмун ҷамъбаст гардида ғолибон муайян ва ба ифтихорномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ сарфароз гардонида мешаванд. анваршод сайдализода, сайҳомиди шариф, ноҳияи ховалинг, ахбор. ба роҳ мондани агротехникаи кишту парвариш ва гирифтани ҳосили фаровон аҳли заҳмати ноҳияи ҷайҳунро дар саҳм гузоштан дар таъмини амнияти озуқавории кишвар муваффақ гардонидааст. то ин ҷониб дар қисмате аз хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳосили бархе аз маҳсулот ҷамъоварӣ карда шуда, дар дигар хоҷагиҳои деҳқонӣ нашъунамои зироату сабзавот аз ҷумла пиёзи барвақтӣ бештар мушоҳида мешавад. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкорони мо.
ҳамасола аз аввалинҳо шуда ҳосили пиёз аз ноҳияи ҷайҳун вориди бозорҳои истеъмолӣ гардонида мешавад, зеро кишоварзонаш дар самти кишту парвариши зироату сабзавот таҷрибаи баланд дошта, бо васеъ намудани майдони кишт ва гирифтани ҳосили фаровон дар таъмини амнияти ғизоӣ ҳиссаи муносиб мегузоранд. Имсол кишоварзону хоҷагидорони ноҳияи ҷайҳун дар майдони 1707 гектар кишти пиёз гузаронидаанд, ки ҳоло он дар ҳоли хуби нашъунamo қарор дорад. ба гуфтаи хоҷагидорон, иқлими ноҳия баҳри кишту парвариши дилхоҳи зироату сабзавот бахусус пиёз бисёр мутобиқ аст ва сол аз сол бо аз худ намудани усулҳои муосири кори хоҷагидорӣ майдони он васеъ ва ҳаҷми истеҳсол афзун гардонида мешавад. интихоби тухмии хушсифат саривақту ба маврид ба роҳ мондани агротехникаи кишту парвариш кишоварзонро ба гирифтани ҳосили фаровон ва саҳм гузоштан дар таъмини амнияти ғизоӣ комёб гардонидааст. дар соли 2025 аз ноҳияи ҷайҳун 213 000 тонна пиёз ба дохил ва хориҷи кишвар содирот карда шудааст, ки ин аз меҳнати пурсамар, маърифати баланди истифодаи самараноки замин ва иҷрои таъкидҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти оқилонаву пурмаҳсул ба кор бурдани замин дониста мешавад. ҳоло майдони пиёз дар хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия сабзу серҳосил буда, рӯзҳои наздик хоҷагидорон бо ҷамъоварӣ намудани ҳосил дар таъмини аҳолӣ бо ин навъи маҳсулот нақши муносиб мегузоранд. таъмини саривақтии хоҷагидорон бо оби полезӣ, ки аз омилҳои асосии фаровонҳосилӣ маҳсуб меёбад, масъулини идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ дар ноҳияи ҷайҳун чандест ба таъмиру навсозии пойгоҳҳои обкашӣ оғоз намуданд, ки ин метавонад дар оянда ба беҳтар гардонидани кори кишоварзон мусоидат намояд. мо масъулони идораи беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи ҷайҳун ба хотири таъмини хоҷагиҳои деҳқонӣ бо оби полезӣ тасмим гирифтем, ки тамоми насозҳои обкаширо таъмиру азнавсозӣ намоем. ҳоло мо дар пойгоҳи обкашии рақами 3 ноҳияи ҷайҳун қарор дорем. корҳои таъмирӣ ва омодагӣ дар сатҳи баланд ҷараён дорад. ба гуфтаи масъулин то ин ҷониб масоҳати бештари заҳбуру заҳкашҳо тоза гардида, то оғози мавсими обёрӣ ба хоҷагидорон тамоми пойгоҳҳои обкашӣ омода ва ҳамаи хоҷагидорон бо оби полезӣ таъмин хоҳанд шуд. шоҳзода Самандар, Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи ҷайҳун, ахбор. имрӯзҳо бо мақсади саривақт ва босифат гузарониндани мавсими кишти баҳорӣ дар хоҷагиҳои кишоварзӣ омодагӣ ҳамаҷониба ба назар мерасад. кишоварзони шаҳри Ҳисор низ ба мавсими кишти баҳорӣ омодагӣ дида техника ва мошиналоти кишоварзиро ба хати тайёр гузоштанд. шарҳи мавзӯъ дар таҳияи ҳамкоронамо. баробари фаро расидани фасли баҳор дар хоҷагиҳои кишоварзӣ омодагӣ ба кишти баҳорӣ вусъат меёбад. айни ҳол таваҷҷӯҳи асосӣ ба омодасозии техникаҳои кишоварзӣ равона гардидааст. бо ин мақсад дар шаҳри Ҳисор техника ва мошиналотҳои кишоварзӣ ба хати тайёр гузошта шуд. тибқи иттилои масъулин, тухми пӯшакҳо ва дигар техникаҳо аз муоинаи техникӣ гузашта барои мавсими нави кишти баҳорӣ пурра омода мебошанд. бояд гуфт, ки дар шаҳри Ҳисор зиёда аз 730 адад техникаи кишоварзӣ дар ҳолати омодаи кор қарор дорад. таъкид гардид, ки саривақт ва босифат омода намудани техникаҳо яке аз омилҳои асосии баланд бардоштани ҳосилнокӣ мебошад. ҳамчунин зимни чорабинӣ зикр шуд, ки имсол майдони кишти зироатҳои стратегӣ аз ҷумла пахта, ғалладона ва сабзавот зиёд карда шавад. барои иҷрои босамари ин нақшаҳо масъулин омодагии ҳамаҷониба дидаанд. маъракаи кишти баҳорӣ дар рӯзҳои наздик оғоз гардида, саҳмгузории ҳар як хоҷагӣ ва аҳли заҳмат дар таъмини амнияти озуқавории кишвар нақши муҳим мебозад. гузориши Дилшод Раҳмонзода ва Садриддин Иброҳимзода аз шаҳри Ҳисор барои барномаи иттилоотии ахбор. бо мақсади татбиқи ҳадафҳои ҳукумати кишвар дар минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон тадбирҳои ниҳолшинонӣ вусъат дода мешавад. дар ин замина баҳри таъмини нашъунамои хуби ниҳолон ва гулу буттаҳо қоидаҳои агротехникӣ риоя шуда усулҳои наву дорои манфиати бештар роҳандозӣ гашта истодааст. гузориш дар ин хусус. ниҳолшинонӣ тадбире аз ташаббусҳои ватандӯстона ва иқдоме аз ободониҳост, ки баҳри таъмини фаровонии маҳсулоти мевагӣ ва сарсабзиву зебогии диёр замина фароҳам меорад. бо ин назардошт, бо ибтикори намояндагони раёсати ҳифзи муҳити зист дар минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ва саҳмгузориҳои сокинону соҳибкорон дар шаҳру ноҳияҳо тадбирҳои сабзгардонӣ бо ташкили ҳашарҳои оммавии ниҳолшинонӣ амалӣ гашта истодааст.
татбиқи ҳадафи мазкур дар асоси нақшачорабиниҳои муайян ҷараён дошта дар маркази шаҳру ноҳияҳо боғу гулгашт, хиёбонҳо, шафати роҳҳои мошингард, назди муассисаву ташкилот ва кӯчаву маҳаллаҳои ҷамоатҳои деҳоти дурдаст бо мароми баланди меҳнатӣ ҷараён дорад. طبق معلومات از آغاز موسم جاری تا کنون در شهر و ناحیه‌های منطقه کلاب مجموعاً 201,168 بیخ نهالان گوناگون میوه‌دهنده و همیشه سبز و سایه‌افکن شنانیده شده است که از این تعداد 7075 بیخ نهالان آرایشی شنانیده شده در شفت شاهراه‌های اتومبیلگرد میباشد. در موسم جاری نهالشونی طبق نقشه دورنما در شهر و ناحیه‌های منطقه کلاب در مجموع 219,000 بیخ نهال شنانده می‌شود. در نتیجه تدبیرهای ریاست حفظ محیط زیست و مسئولین بخش‌ها در شهر و ناحیه‌ها تا امروز اجرایش نقشه 90% تامین شده است. ما کوشش میکنیم که تا آخر موسم نقشه را بر زیاد اجرا نماییم. چونین وسعت یافتن تدبیرهای سبز و خرمگردانی تراوت و تازگی فضای بیرونه را تامین ساخته در نتیجه با مهیا گردیدن امکانیت‌های مساعد و آبادانی و زیبایی اطراف شرایط خوبی سیر و فراغت نیز در کوچه و محله‌ها فراهم آمده است. با فرارسی بهار چون فصل روستنها و شکفتنها و نزدیک شدن ایام جشن نوروز از جانب مسئولان بهر آمادگی‌ها روند چنین تدبیرها تقویت یافته ایستاده است. در این زمینه طبق معلومات دوام موسم تا این جانب نزدیک 2 میلیون بیخ گل و گلبوته‌ها شنانیده شده فضای نکهتبار محیط فراگیر را تامین ساخته است. وابسته به تامین نشونمای خوب نهالان با تشبث مسئولان ریاست حفظ محیط زیست در منطقه کلاب در هماهنگی با دیگر متخصصان ساحه رعایت قاعده‌های اگرتکنیک نهالشنانی منتظم نظارت شده با نظرداشت منفعتناکی بیشتر در سمت آبیاری و بهره صرفه آب راه و واسطه‌های نو استفاده شده اصول آبمانی قطرگی جاری گشته ایستاده است. در دایره آمادگی‌ها به جشن نوروز و سهمگذاری در آبادانی‌های دیار تدبیرهای نهالشنانی با وسعت ادامه دارند. عالم ناصرزاده، خورشید نادرخان، منطقه کلاب، اخبار. اجرای فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره دعوت شهروندان به خدمت حربی و تغییر ایلوه‌ها به قانونگذاری در سمت بی‌خطری حرکت در راه امروز در جلسه شورای مطابق‌سازی مورد بررسی قرار گرفت. جلسه در شهر پنجکین برگزار شده برای تشکیلات و مؤسسه‌های دخلدار وظیفه‌های مشخص معین کرده شدند. گزارش در این خصوص در کاخ فرهنگ به نام اولیم بابایف شهر پنجکین جلسه شورای مطابق سازی اید به تعلیم و تربیت حقوقی برگزار گردید. در جلسه مسئله های اجرای فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از 28 فوریه سال 2026 وابسته به احتیاط رخصت دادن خدمتچیان حربی و دعوت نوبتی شهروندان سالهای تولد 1999-2008 به خدمت حربی همچنین تغییر ایلوه‌ها با کدکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان در سمت تامین بی‌خطری حرکت در راه بررسی گردیدند. در کار جلسه اعضای شورا نمایندگان مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی، رهبران و کارمندان مقامات حفظ حقوق، کارمندان کمیسریت حربی، اعضای کمیسیون دعوت به خدمت حربی و دیگر فعالان اشتراک نمودند. ضمن بررسی مسائل روزنامه وظیفه‌های مشخص ساختارهای دولتی و جمعیتی جهت اجرای فرمان مذکور معین کرده شدند. همچنین نتیجه‌های سنجش اجرای قانون جمهوری تاجیکستان درباره عهدهداری حربی و خدمت حربی به توجه اشتراکیان رسانیده شد. قسمت دیگر جلسه به شرح و توضیح تغییر ایلوه‌ها با کدکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان در سمت تامین بی‌خطری حرکت در راه بخشیده شد. ذکر گردید که تغییر ایلوه‌های وارد گردیده به قانونگذاری جوابگری را برای ویران کردن قاعده‌های حرکت در راه پرزور نموده شهروندان را بر رعایت حتمی قاعده‌های بی‌خطری وادار می‌سازد. در این زمینه مسئولان وظیفه‌دار گردیدند که کارهای فرماندهی را در بین اهالی مخصوصاً میان رانندگان و جوانان تقویت بخشند. دلیل بازار شعباز قربانزاده، شهر پنجکین، اخبار. حکومت کشور جهت بالا بردن صفت محصولات، توسعه استحصالات و معرفی شایسته تمغه‌های مالی و تمغه‌های خدمترسانی اهمیت خاصه می‌دهد. دوام سال‌های اخیر در نتیجه اجرای یک قطار کارهای عملی در این سمت شرکت‌های وطنی حفظ حقوق خود را با راه بقایدگیری تمغه مالی خود و گرفتن حجت حفاظتی پیدا نمودند. گزارش نوبتی در این خصوص تهیه شده است.
тамғаи молӣ дар рушди тиҷорат аҳамияти беандоза дорад. барои ба қайд гирифтани тамғаи молӣ ва хизматрасонӣ як қатор қоидаҳое мавҷуданд ки бояд риоя карда шаванд. дар ин замина муассисаи давлатии маркази миллии патенту иттилоот ҳамчун мақоми ваколатдори самти тамғаҳои молӣ ва тамғаҳои хизматрасонӣ муқаррар гардида аз тарафи муассиса пайваста корҳои назаррас анҷом дода мешавад. дар давраи фаъолияти муассиса пас аз қабул гардидани санадҳои танзимкунандаи самти ба қайдгирии тамғаҳои молӣ ва тамғаҳои хизматрасонӣ раванди коргузорӣ содда гардонида шуда ва сифати ба қайдгирии он бошад бо назардошти талаботи соҳишномаи байналмилалӣ ва хусусиятҳои хоси миллӣ беҳтар гардонида шуда истодааст. тибқи иттилои мутахассисон дар шароити ҷаҳони муосир ки рақобат шиддат гирифтааст, тамғаҳои молӣ ҳамчун моликияти зеҳнӣ ба яке аз рукунҳои калидии эътимод ва нуфузи ҳар як корхона табдил ёфта, он ҳамчун активи ғайримоддӣ барои ҳар як ширкат самараи иқтисодӣ медиҳад. мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки имрӯз як қатор соҳибкорони кишвар бо истифода аз тамғаҳои молии таъйиннамудаи худ ҳамчун моликияти зеҳнӣ дар байни истеъмолкунандагон шӯҳрати махсус пайдо намуда ва тамоюли воридшавии аризаҳо ба тамғаҳои молӣ ва тамғаҳои хизматрасонӣ ба муассисаи давлатии маркази миллии патенту иттилооти вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи устувор қарор дошта, ҳамасола зиёда аз 2000 аризаҳо барои ба қайдгирӣ пешниҳод мегардад ки то имрӯз дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби соҳибкорони дохилӣ ва хориҷи кишвар зиёда аз 70 000 тамғаҳои молӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шуда ва онҳо эътибори ҳуқуқӣ доранд. сол то сол ҳавасмандӣ ба ихтироот дар ҳама самт зиёд шуда, робитаи илм бо истеҳсолот боз ҳам қавӣ мегардад ва итминон аст ки ин дар татбиқи амалии ҳадафи чоруми стратегии мамлакат саноатикунонии босуръат нақши муҳим мегузорад. истифодаи дурусти шабакаҳои иҷтимоӣ кафили амнияти иттилоотӣ. имрӯзҳо шабакаҳои иҷтимоӣ ба бахши ҷудонашавандаи ҳаёти ҷомеа табдил ёфта дар паҳн намудани иттилоъ ва ташаккули афкори умум нақши муҳим мебозанд. аз ин рӯ баррасии таъсири онҳо ба шуъур, фарҳанг ва муносибатҳои иҷтимоӣ аҳамияти хосаро касб намудааст. гузориши навбатӣ идомабахши ҳамин мавзӯъст. дар асри ҷаҳонишавӣ ва инқилоби рақамӣ шабакаҳои иҷтимоӣ ба яке аз абзорҳои пурқудрати таъсиррасон ба ҳаёти ҷомеа табдил ёфтаанд. имрӯз шабакаҳои иҷтимоӣ на танҳо воситаи муошират, балки муҳаррики ташаккули афкори ҷамъиятӣ, воситаи таъсир ба равандҳои сиёсӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ гардиданд. таъсири шабакаҳои иҷтимоӣ ба ҳаёти ҷомеа падидаест бисёрҷанба, ки ҳам суду ҳам зиёни ҷиддӣ дорад. яке аз ҷанбаҳои мусбати шабакаҳои иҷтимоӣ ин фароҳам овардани минбари озод барои баёни андешаҳо мебошад. шаҳрвандон имрӯз метавонанд бе миёнарав андешаи худро дар бораи масъалаҳои иҷтимоӣ ва мушкилоти рӯзмарра баён намоянд. ин раванд ба рушди болоравии сатҳи иштироки шаҳрвандон дар ҳаёти сиёсӣ ва афзоиши шаффофият мусоидат мекунад. дар баробари ин солҳои охир шабакаҳои иҷтимоӣ ба яке аз абзорҳои асосии гурӯҳҳои террористӣ ва экстремистӣ низ барои таблиғ, ҷалб ва махшушӯии ҷавонон мубаддал шуданд. ин гурӯҳҳо бо истифода аз имкониятҳои фазои маҷозӣ мекӯшанд ҷавононро ба ғояҳои ифротӣ таҳти таъсир қарор диҳанд. шабакаҳои иҷтимоӣ ин пеш аз ҳама барои он пешбинӣ шуданд ки зиндагӣ ва ҳаёти инсонро осон намояд ва ба суръати инкишофи иҷтимоию иқтисодии кишварҳо, миллатҳо таъсири баландтар бахшад. ин паҳлӯи мусбати шабакаҳои иҷтимоӣ аст. аммо бояд қайд намоем ки мутаассифона ҳастанд гурӯҳҳои манфиатпараст, гурӯҳҳои динии ифротӣ, гурӯҳҳои мазҳабӣ ки шабакаҳои иҷтимоиро барои пиёда кардани ғаразҳои сиёсӣ, ғаразҳои идеологӣ ва манфиатҳои шахси худ истифода менамоянд. таъсири шабакаҳои иҷтимоӣ ба саломатии ҷисмонӣ низ таъсири амиқ мерасонад. дар маҷмӯъ шабакаҳои иҷтимоӣ падидаи дуҷанба мебошанд. аз як тараф воситаи тавоноии рушди демократия, маърифат ва иқтисод, аз ҷониби дигар манбаи хатарҳои иттилоотӣ, ахлоқӣ ва сиёсӣ. истифодаи ҳадафмандона, танзими оқилона ва тарбияи фарҳанги дуруст истифода аз шабакаҳои иҷтимоӣ метавонад суди онҳоро афзуда, зиёнашонро коҳиш диҳад. танҳо дар ҳамин сурат шабакаҳои иҷтимоӣ ба омили пешбарандаи рушди ҷомеа табдил хоҳанд ёфт, на ба манбаи бесуботӣ.
таъмини аҳолӣ бо ҷойи кори доимӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб ёфта, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияёвон дар ҳамоҳангӣ бо бахши хусусӣ барои таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва рушди иқтидори истеҳсолӣ тадбирҳои муассирро роҳандозӣ менамояд. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид барои шуғли пурмаҳсули аҳолӣ, коҳиш додани сатҳи бекорӣ ва тақвияти рушди иқтисоди миллӣ, дар ноҳияи Ёвон ярмаркаи ҷойҳои нави корӣ бо иштироки масъулини ноҳия ва намояндагони ташкилоту муассисаҳо, корхонаҳои саноатию истеҳсолӣ баргузор гардид. дар чорабинии мазкур роҳбарону намояндагони сохторҳои давлатӣ, бахши хусусӣ, соҳибкорон ва сокинони ҷӯяндаи кор фаъолона ширкат варзида, фазои корӣ ва ҳамкорӣ миёни корфармоён ва корҷӯён муҳайё карда шуд. таврияи масъулин таъкид доштанд, таъмини аҳолӣ бо ҷойи кори доимӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб ёфта, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон дар ҳамоҳангӣ бо бахши хусусӣ барои таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва рушди иқтидори истеҳсолӣ тадбирҳои муассир роҳандозӣ менамояд. дар ярмарка даҳҳо ташкилоту муассиса ва корхонаҳои саноатию истеҳсолӣ иштирок намуда, садҳо ҷойи кории холӣ дар соҳаҳои саноат, сохтумон, хизматрасонӣ, кишоварзӣ ва дигар бахшҳо пешниҳод гардиданд. ба иштирокчиён доир ба шарту шароити кор, маош, имкониятҳои такмили ихтисос ва рушди касбӣ маълумоти муфассал дода шуд. ҳамзамон аз ҷониби мутахассисони соҳаи меҳнат ва шуғли аҳолӣ машваратҳои ҳуқуқӣ ва раҳнамоӣ барои интихоби касб пешниҳод гардида, як қатор шаҳрвандон бевосита дар ҷараёни ярмарка бо корфармоён шартномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расониданд. таъкид гардид ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон минбаъд низ ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои стратегии миллӣ ва дастгирии ташаббусҳои созандаи соҳибкорон тадбирҳои амалӣ андешида, таъсиси ҷойҳои нави кориро ҳамчун омили муҳими рушди устувори иҷтимоию иқтисодӣ дар маркази таваҷҷӯҳ қарор медиҳад. чорводорӣ яке аз самтҳои муҳими соҳаи кишоварзӣ маҳсуб ёфта, он ба таъмини маҳсулоти гуногуни ғизоӣ ба монанди гӯшту шир, тухм, асал ва дигар маҳсулот нақши муҳим дорад. дар шаҳри Истарафшан низ ба рушди ин самт тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. таи чандсолаи охир ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати таъмини бехатарии озуқаворӣ ва беҳдошти муҳити зист ба рушди соҳаҳои афзалиятноки мамлакат, алалхусус соҳаҳои чорводорӣ ва комплекси агросаноатӣ ки яке аз ҳадафҳои стратегӣ ва олии давлату ҳукумат ба ҳисоб меравад, диққати махсус зоҳир намудааст. зеро соҳаи чорводорӣ манбаи асосии истеҳсоли гӯшт, шир, тухм, моҳӣ ва асал ба ҳисоб рафта, барои нигоҳ доштани захираҳои ирсӣ, зиёд намудани чорвои зотӣ, тухми инкубатсионӣ, моҳии хушкзод, занбори асал, инчунин ташкил намудани ҷойҳои нави корӣ мусоидат мекунад. дар ин раванд хоҷагидорон ва сокинони шаҳри Истарафшан ба рушди соҳаи чорводорӣ диққату эътибори махсус зоҳир намуда, бобати зиёд намудани саршумори чорво ва истеҳсоли гӯшту шир ҷаҳду талош варзида истодаанд. тибқи маълумоти оморӣ феълан дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории шаҳри Истарафшан дар умум зиёд аз 64 000 сар моли калони шохдор, аз ҷумла 31 051 сар модагов, 125 500 сар моли майдаи шохдор ва 1884 адад оилаи занбори асал мавҷуд буда, бобати таъмини аҳолии мамлакат бо маҳсулоти гӯштӣ ва ширӣ заминаи боэътимод хоҳад гузошт. имрӯз соҳибкорони ватанӣ дар ташкили фермаҳои чорводорӣ ва парвариши чорвои зотӣ кӯшиш ба харҷ дода истодаанд. хоҷагии деҳқонии Суҳроб 2014 аз ҷумлаи хоҷагиҳоест ки бо парвариши зоти беҳтарини чорвои калони шохдор ба рушди истеҳсолии мамлакат саҳми назаррас гузоштааст. феълан дар фермаи чорводории мазкур 140 сар моли калони шохдор мавҷуд буда, чорводорон изҳор доштанд ки то як тона вазн гирифтани моли калони шохдор ба раванди дурусти хӯрокдиҳӣ диққати хоса бояд дод. дар сурати ғизодиҳии фаровон ва дуруст чорво инкишоф меёбад. ғизодиҳии кам бошад, боиси рушди сусти онҳо ва пайдоиши нуқсонҳои беруна мегардад. аз ин лиҳоз интихоби дурусти хӯроки чорво ва захираи фаровони он боиси бемушкилот вазн гирифтани чорво мегардад. алҳол масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Истарафшан бобати бештар намудани фермаҳои чорвопарварӣ диққати махсус зоҳир намуда, ба ин васила мехоҳанд дар татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат, таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми бештар гузоранд.
در صحیفه نوبتیمون بیننده‌های عزیز شما رو با رویدادهای خارجی مملکت آشنا می‌سازیم. توجه نمایید. در نتیجه فرو رفتن بینا در افریقای جنوبی 6 نفر به هلاکت رسیده، 5 کسی دیگر به نام و نشان ماندند. طبق اطلاع مقامات این حادثه در یکی از مجمع تجارتی رخ داده است. در لحظه فرو رفتن بینا در آنجا 12 نفر کارگر کار می‌کردند. مقامات از اهالی دعوت کرد که از این منطقه کناره‌گیری کنند تا که کارهای بخطری نجاتدهی تامین کرده شوند. در یکی از مرکزهای فراغتی کودکان در قزاقستان سوختار به عمل آمد. طبق اطلاع مقامات در نتیجه سوختار یک نفر با تشخیص زهرآلودشوی از اکسید کربن آسیب دیده و بیمارخانه انتقال داده شد. میدان سوختار زیاده از 3000 متر مربع را تشکیل داد. در خاموش کردن سوختار 120 نفر هیئت شخصی و 23 عدد تکنیک جلب کرده شدند. کارمندان مربوطه توانستند در مدت کوتاه سوختار را خاموش نمایند. در سوچی زمین لرزه با قوه 4.4 بال به عمل آمد. طبق اطلاع مرکز سیسمولوژی اروپا و بحر میانه زمین، حادثه زمین لرزه در عمق 32 کیلومتر دورتر از شهر در بحر سیاه به قید گرفته شده است. معلومات درباره آسیب دیدگان و ففتیدگان وجود ندارد. طبق اطلاع کارشناسان ساحه در دیگر شهرهای فدراسیای روسیه نیز لرزش زمین به قید گرفته شده است. متخصصان چنین فعالیت را به افزایش کوههای کافکاز شرح دادند که در نتیجه انرژی تکتونیکی از بین می رود. بینندگان گرامی، نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار خاتمه می‌یابد. برایتان بهترین خوشی‌های زندگی را تمنا دارین. سلامت باشید. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои кишвар барои пагоҳ 5 марти соли 2026 шинос менамоем. мутахассисони агентии об ҳаво шиносии кишвар иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо боришоти борон ва барф дар назар буда дар ноҳияҳои алоҳида бо шиддат меборад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 1-6 дараҷа, рӯзона 10-15 дараҷа гарм. дар шарқи вилоят шабона 5-10 дараҷа хунук, рӯзона 3-8 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти хатлон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо боришоти борон дар назар буда дар ноҳияҳои алоҳида бо шиддат меборад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 8-13 дараҷа, рӯзона 16-21 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ шабона 5-10 дараҷа, рӯзона 12-17 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти суғд ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо боришоти борон дар назар аст. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 4-9 дараҷа, рӯзона 7-12 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм, рӯзона 3-8 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобаи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо боришоти борон дар назар буда дар ноҳияҳои алоҳида бо шиддат меборад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 7-12 дараҷа, рӯзона 14-19 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм, рӯзона 5-10 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри душанбе ҳавои абрнок пешгӯӣ шуда борон меборад. ҳарорати ҳаво шабона 10-12 дараҷа, рӯзона 14-16 дараҷа гарм мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳама гуна вазъи ҳаво ба шумо таъби хушу волидаро таманно дорем. хайр, саломат бошед.